Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. Чхел ҳастен бародаро, соз ҳастен, хуб ҳастен, умедвор ҳастам ҳама каса сеҳату саломат ҳастен. Пешаи навора сар кардан ба сами ҳамаи шумо мерасонам нафарое ки пластмасс доранд, кабел доранд. Бавдаи тоҷикмон дар Россия қарор дорад, яъне ки қабул мекунад пластмасс, кабел, дигар ҳамин чизои мақсад даркорӣ, яъне пластмасси дигар чизҳо. Агар шумо ҳам хеле боро дошта бошед, номраам буда дар рӯи экран аст, бо нархи баланд аз шумо мехарад. Номраш дар рӯи экран ҳаста, ҳатман занг бизанед, бо барои шуморо бештар маълумот метавонад. Ва он нафаре мехоҳам ба граница рафта биёянд, ман ба шумо тавсия метавонам акай Хуршеда шуморо бо нархи арзон ба граница бурда меорад. Номраш дар рӯи экран аст, ҳатман аз номи канали Автолайф ҳамсӯҳбат шавем. Лайкро дар навор мегузорем. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. дар беҳтарин ҳафтаи моҳи шарифи Рамазон қарор дорем. ҳатман дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошем. Саломат бошем. Ҳамат Toyota Camry бародаро, Camry 5 эксклюзив сол 2018. Объем 2.5 хоб Европа вагон. Марҳамат, ҳозир як салом шам мегирем, салом шам як тамошо кунем. Хуб, автомат, старт-стоп, поли, наворота, ҳама наварот чикор мекунад. Ҳама кожа. Салом алейкум. Чанд сум фитесенida? Хуб, $30,000. ба тоҷикӣ бо комментатсияш мекунам, камтар нависа рости ториктар меё. Монитор, ҳама наворот ҳаст. номеро шаймонам 92 001 0001. занг бизанед, барои шуморо бештар маълумот метавонам. Марҳамат, BMW GC бародаро, соли 2018. Хуб, вагон, объёмаш дизелай, М-пакет. Хуб, 4 калид дора, ана 5 камера, камера 360 градуса, далупа. Марҳамат, тамошо мекунем то охира. Овиди мошин бо бештар маълумот мегирем. Поли наворотай фули фулуш на салон. Просто даққагӣ бадай. Ина пробегиш 82,000. Монитор, автомат, старт-стоп, охлаждение, массаж. ҳама наворот чикор мекунад. خفان تماشاش کنیم. باروش Hem de klinik kontrol dedi mi? Aha. Garn sonu empaketering na. Çağ sum pesa kayra? Xom, номро ака 92 001 0001. Аҳа. Чанд сум? 430,000 сомонӣ. Боз муомила дора, хайдори аниқ бошед, муомила мешавад. Bekleş.
Opel хачибек бардоро, ана 97 сола ифтин ка, 97 солай. Хоб як шаш прасой. Нас асани балонош. 4 та балони пачка. Солона ҳуҷҷат дора, солона танировка. Як салоншо бинед. Na, gosh. Akıbaş rучной. Пешош электропакет, коробкаш механикай. Кондиционериш кор мекунад. 312,000 пробег. Яч холой нав. Подушкадор. И бензин холая, кач холая? Газ бензин ая? Чанд та гуфтед чия? 40,000 бо муомила мешава? Номерои телефона? 918 4 та 6 13 ина маромад занг бизанен. Када бо муомила мешида. 93 сол, хоб як шашай, ина як тамошо мекунем. Газ бензин ая, састан балонш зур ина. Газ бензин ардиш кор мекунад 93 сола як шаш. Салонш. Кузоваш хеле хачибеки ай. Mahkama. Ne kıvışam ya binin. Rучной. 4 та дар ручной, коробкаш механика. Сасянш миёна. Чанд ҳафта сирака? 16 та бо муомила мешава? Я 16000 мега бо муомила мешава. Газ, бензин. Номеро табуги аварди ака? 203 80 0001 намарамад занг бизанед. Арзон ҳам мешава мошинбозори Қирған. Кен видео бардоро японкай 2007 сол, объеми 2.4. ина як тамошо мекунем. Вагон аймега. Вагон аймега ҳама тарафа ина як тамошо мекунем. Хоб майли ака. Салонш десен. Хоб гиза тоза акай. Як пешошам бинен. 4 та электропакет, коробка автомат, монитор, старт стоп. ҳама чӣ дошта? 100,000 мега бо муомила мешава. 880 57 4 та 7 номерош. намарамад занг бизанен, арзон ҳам мешава. Кен видео бародаро 2007 сол, объемш 2.4 японкай. ина як тамошо мекунем. Танировкаш чанд қай дига ака? ҳуҷҷати танировкаш солона буд. Не, тамошо кунем. Дискои Кемри 6 дар рақибаш электропакет, ина чихол. Чорт электропакет гирифтум, коробкаш автомат, старт стоп дошта, кондиционер ҳама тарафа, солона уҷа танировка ҳамааш зур. Иша чанд та гуфтеси ака? 110 та. Номеро та бор дига бугу.
907 70 88 78 نمارم زنگ زنه که دقیقه تشمو ملکنه با ارزونا میشه ماشینی که این هولدسه میتونید طریق تعریف کردیت هم خریداری نامه. ассалому алайкум бародаро ва подписчикони канали Автолайф. Инҷо олами чихолҳо аз магазини Автолайф аст. Барои тамоми намуди мошинҳоро чихол дорем. Поликтон мефурад чихол ва палаткои сифати беҳтарин овардагием. Нархҳо дастрас. Доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистона дорем. Инчунин шумо метавонед бо нархи оптови ҳам харидорӣ намоед барои савдои худатон. Номерҳо дар рӯи экран аст. дар WhatsApp мо метавонед муроҷиат намоед. Биё ту ба Автолайф, пулот намешава ҳайф. Мошина фасон бикун, душман бина кина кайф. Сифат дар ҷои аввал аст. Автолайф бо шумост. Саломат бошед.